Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай рӯзи 21 октябр турнири калони UFC 294 баргузор мегардад, ки дар он мо шуморо бисёр муҳорибаҳои шавқовар интизор аст. ҳамчунин дар ин турнир ду варзигари тоҷик Муин Ғафуров ва Муҳаммад Наимов баромад мекунанд. Ва дар ин навор мо тасмим гирифтем ки оиди бартарии Муҳаммад Наимов ва рақиби он Натаниэл Вуд ба шумо маълумот диҳем. Ва боз дар охири навор мо прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз варзигари тоҷик. Муҳаммад Наимов, варзигари 29-солаи тоҷик бо рекорди 9-2. ғалабаҳо: 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 2 ғалабаи дигар бо қарори доваро. аз бохтҳо боша ҳар дуи бохтҳои ӯ бо қарори доваро аст. чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, Муҳаммадро ягон кас фавран шикаст додагӣ нест ва ӯ ҷангори ҳаматарафа сахт аст. Наимов 1,75 см қад дошта ҷангори вазни ним сабук, яъне 66 кг аст. аммо ӯ якчанд муҳорибаи худро дар вазни сабук 70 кг гузаронидааст. аз он ҷумла охирон муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC. стили ҷангии Муҳаммад теквандо ва ММА аст ва дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди Titan FC, Dana White Contender Series, Tough and Off ва UFC баромад кардааст. Наимов карьераи касбии худро соли 2018 оғоз кардааст. зиёди муҳорибаҳои худро Муҳаммад дар ташкилоти Titan FC гузаронидааст ва то соли 2020 ӯ ҷангори бебох буд. Наимов баъди ҳар як ғалабаи худ ба Dana White муроҷиат карда аз ӯ шартнома талаб мекард ва мегуфт ки якум ҷангвар аз Тоҷикистон дар UFC будан мехоҳад. ҳамин гуна соли 2020 Dana White ба Муҳаммад Наимов имконият дод ки дар ташкилоти Dana White Contender Series баромад кунад ва имконияти худро барои бо UFC шартнома бастан пайдо кунад. ва Муҳаммад ин пешниҳоди Dana White-ро қабул карда дар муддати кӯтоҳ ба муҳориба баромад. рӯзи 15 сентябри соли 2020 Муҳаммад Наимов бо рекорди 5-0 дар октагони Dana White Contender Series бо варзигари амрикоӣ Колин Энглин бо рекорди 7-1 вохӯрд. ин муҳориба тамоми 3 раунд идома дод ва барои Муҳаммад муҳорибаи хеле вазнин шуд, ки дар натиҷа Наимов бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод ва ҳамин гуна имконияти бо UFC шартнома бастанро низ аз даст дод. баъд аз ин мағлубият Наимов боз ба Titan FC баргашт ва ташкилоти Titan FC ба Муҳаммад муҳорибаи унвонӣ доданд, ки ин камарбанд ба Муҳаммад имконият медод ки бо UFC шартнома банда. ҳамин гуна Наимов рӯзи 12 феврал дар муҳорибаи унвонӣ бо Оливер Мурад вохӯрд ва дар ин муҳорибаи вазнини 5 раунда Муҳаммад боз бо қарори доваро ғалабаро аз даст дод. баъди ду мағлубияти пайдарҳам Муҳаммад хатогиҳои худро бартараф кард ва карьераи худро аз сари нав сар дода 3 ғалабаи пайдарҳам ба даст овард ва моҳи июни ҳамин сол UFC ба Муҳаммад муҳориба дар муддати кӯтоҳ зидди ҷангори вазни сабук Ҷейми Маларки пешниҳод карданд ва Наимов ин имконияти худро бо ду даст қапида ба муҳориба баромад ва дар дуюм раунд ӯ рақиби худро ба нокаут равон карда ҳамаро ҳайрон кард ва ҳамин гуна орзуи худро амалӣ карда ҷангвари UFC шуд ва бо соҳиби $50,000 бонус барои беҳтарин баромади шом. Наимов ҷангвари ҳаматарафа сахт аст, баъзаи ӯ теквандо аст ва дар муҳорибаи охирони ӯ мо дидем ки чӣ қадар Наимов дар стойка хатарнок аст. аммо бояд қайд кард ки аллакай 2-3 сол мешавад ки Муҳаммад гӯштини худро низ хеле хуб кардааст. барои ҳамин ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хеле хатарнок аст. Натаниэл Вуд, ҷангвари англичании 30-сола бо рекорди 19-5. ғалабаҳо: 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 5 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 6 ғалабаи дигар бо қарори доваро. бохтҳо: 2 бохт бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 бохт бо тариқи сабмишн ва 1 бохти дигар бо қарори доваро. Натаниэл Вуд ҷангвари вазни ним сабук буда 1,67 см қад дорад.
ӯ карьераи худро соли 2013 оғоз кардааст ва дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди Cage Warriors, Bellator ва UFC баромад кардааст. аз соли 2018 Натаниел дар ташкилоти UFC баромад мекунад ва аллакай дар он ҷо 9 муҳориба гузаронидааст ки танҳо дар 2 тоаш мағлуб ва дар 7 тои дигараш боша пирӯз шудааст. Натаниел ву ҷангори ҳаматарафа аст, аммо тарафи сахтии ӯ албатта ки стойка аст ва дар ин мавқеъ ӯ ҷангори хеле хатарнок аст. акнун дӯстон биёед ин варзигаронро муқоиса мекунем ва мебинем ки кадоме аз онҳо барои ғолиб шудан шанси зиёдтар дорад. оғоз мекунем аз таҷриба ва тобоварӣ. сину соли ҳар дуи онҳо қариб ки як аст, лекин вуд аз муҳаммад дида 2 баробар зиёд муҳориба гузаронидааст ва албатта ки ӯ таҷрибаи зиёдтар дорад ва ҳамчунин дар тобоварӣ. ман чанд муҳорибаи ӯро тамошо кардагиам ва дар муҳорибаҳои сераунда хастагии вудро дидагӣ нестум, ана хастагии муҳаммадро дидагиам. аз ҳамин сабаб дар таҷриба ва тобоварӣ Натаниел бартарӣ дорад. мегузарем ба стойка. ҳар дуи ҷангваро стойкаи хуб доранд ва дар ин ҷо бартариро ба вуд дода мешуд, чунки ӯ дар стойка ҷангвари хеле чолок аст. лекин муҳаммад зарбаи хеле вазнин дорад ва бо як зарба рақибро ба нокаут равон карда метавонад. ҷейми Маларки ин суханҳои маро тасдиқ карда метавонад. барои ҳамин стойкаро бо каме бартарӣ ба фоидаи вуд медиҳем, танҳо ба хотири чолокии ӯ. аммо ин маънои онро надорад ки муҳаммад дар стойка ягон кор карда наметавонад. не, муҳаммад дар стойка хеле хуб меҷангад ва ӯ вудро ба нокаут равон карда метавонад. лекин агар мо бозӣ дар стойкаро ба назар гирем, пас аз рӯи чолокӣ вуд каме дар пеш аст. мегузарем ба гӯштин. вуд ҷуҷитсои хуб дорад ва ҳар гуна усулҳои хатарнокро истифода мебарад, аммо дар умум греплинг, гӯштин ва ҷуҷитсо наимо хубтар менамояд. ҳамчунин муҳаммад аз рақиб дида ҷисман калонтар аст ва рӯзи муҳориба бо вазни зиёдтар мебарояд ва дар гӯштин ин чиз нақши калонро мебозад. аз ҳамин сабаб гӯштинро ба Наимов медиҳем. мегузарем ба мотиватсияи ҷанговаро. дӯстон, Натаниел вуд ҷангвари хуб аст, аммо ҷангвари хуби миёна. ӯ аллакай аз 5 сол зиёд шуд ки дар UFC баромад мекунад ва бо ягон ҷангвари сахти ин вазн вохӯрдагӣ нест. ягона ҷангвари сахте ки Натаниел вуд бо ӯ вохӯрдааст ин Ҷон Додсон буд, ки дар ҳамон муҳориба Додсон вудро бо тариқи нокаут шикаст дода буд. барои ҳамин ман фикр мекунам ки вуд ба муҳориба зидди ҷангвари нав барои пул кор кардан мебарояд. ана барои муҳаммад бошад баръакс. ӯ нав ба UFC омадааст, мотиватсияи калон дорад, пурра UFC-ро ҳис кардагӣ нест. дар якум муҳориба хуб баромад карда бонус ба даст овард ва аз Дана Вайт респект қабул кард. ва боз ӯ аввалин маротиба дар ин тарафи уқёнус баромад мекунад. барои ҳамин муҳаммад ба ин муҳориба бо мотиватсияи хеле калон мебарояд. мегузарем ба прогноз. прогнози мо дар ин муҳориба: агар муҳаммад худро хуб барқарор карда ба муҳориба барояд, пас ӯ дар раундҳои охири муҳориба ғалабаи фавран ба даст оварда метавонад. бале, вуд ҷангвари сахт аст, ӯ таҷрибаи калон дорад, аммо ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки солҳои хуби вуд гузаштааст. охирон маротиба Натаниел вуд соли 2019 фавран ғолиб шуда буд. ана Наимовро бошад то ҳол ягон кас фавран шикаст додагӣ нест. барои ҳамин мо боварӣ дорем ки Наимов дар ин муҳориба фавран ғолиб шуда метавонад. ана ҳамин буд прогнози мо. дӯстон, ин прогнози мо барои ставка кардан нест. ставка кардан ҳаром аст, фаромӯш накунед. ин прогноз танҳо барои маълумот расондан аст. худи шумо низ метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.